Акаҷон, як чира пурсимтона, мақсад экскаватори Волво ай, ҳами экскаватор сварка да овардемша, акаҷон. Сварка кардиян, намедонам, масаша накиштагиам ба хиёлам. Инаи гирён мекунемша, система ошибки мебурора, акаҷон. Ҳамира, акаҷон, заводить мекунем, ина зажигания тол метиҳам, акаҷон, заводить намекуна. Як ва ай стартер заводить мекунем, заводить мешаву, мақсад, қувваташ баланд намешавад да, лошадиных силаш кор намекунад, вообще ё кор намекунад. Кани медонистагӣ одамо чӣ мекардан, ака? Мегуфтанд, кани чӣ айби чӣ бошад? Ассалому алайкум, бародаро. Мана омодагиам, акай Зоир фирсондагиам. Манами одамои трактор права получать кардан, экзамен сдавать, теория сдавать кардан омодаам. Ҳозир мана вождение ба мана. Салом алейкум, акай Зоир, сози хуби, саломатиё хуба, ака? Мо ина вай омадем, вождение омадем, ҳозир ина хушрӯ супоридем.